корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии тоҷик агролизинг дар вилояти Хатон аз рӯзи аввали фаъолият барои рушди соҳаи кишоварзӣ, таъмин намудан бо техникаву таҷҳизотҳо ва ҳамзамон барои таъмини амнияти озуқавории вилояти Хатон саҳми назаррас доранд. Бинандагони арҷуманд, ҳоло ҳамсӯҳбати мо ҳастанд сармутахассиси корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии тоҷик агролизинг дар вилояти Хатон Сафар Шерматов. дар асоси дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар соҳаи пахтакорӣ барои гирифтани ҳосили баланд ва таъмин намудан бо техникаи ҳозиразамон чӣ корҳоро ба анҷом расонидед? дар асоси дастури супоришҳои сарвари давлат корхонаи мо дар бораи гузаштан ба технологияи нав ҳақиқатан корҳои назаррас анҷом дода шуд аз тарафи корхона. мо мутахассисон соли гузашта ба мамлакати Чин рафта заводе ки тухмпошакҳои зери плёнка мебарорад рафта ҳамунҷа якҷоя ба кормандани завод кор карда тухмпошакае ки ба техникаҳои мо мутобиқ мебошад васл карда ворид намудем. Имсол боша мана то ҳозира аз рӯи маълумотҳои кишоварзии вилоят то дина 2300 гектар пахта ба ҳамин технологияи нав зери плёнка корида шуд. ин технология чӣ афзалиятнокӣ дорад? Яъне пахта дар зери плёнка тезтар ривож меёбад, тезтар мепазад, боронҳои сахт мешавад, айвай эмин медорад, алафҳо таги плёнкада худ ба худ қоқ мешавад, кори деҳқон хеле осон мешавад. Пахта барвақт мепазад ва барвақт чинда мегиранд. Барои ман афзалиятҳо бисёр дорад. ҳосили баланд мегиранд. Мисол агар мо дар тухмпошакҳои пеш мекоридем, мо аз 30 сентиметр зиёд намегирифтем. Ин ҳам 40-50 сентиметр бемалол гирифта мумкин аст. мо оянда бо нақшаҳое дорем ки бо дигар намудҳои ҳамн тухмпошакҳо ворид намоем. бо коридан ду қатора, баъд таҷҳизотҳое ки мо ворид кардани ҳастем ки оянда деҳқонҳо ба обдӣ ба қатраи гузаранд. дар ин самт ҳам корҳои мо бурда истодем. бо корҳое бурда истодем ки мо оянда мошинҳои пахтачинӣ ворид намоем ки ҳақиқатан ози қувваи корӣ намерасад. агар мо мошинҳои пахтачинӣ агар ворид кунем, бо деҳқонҳо ба хеле кор осон мегардад. ҳоло мехоҳам ки дар бораи марказҳои хизматрасонӣ суҳбат дошта бошем. имрӯз дар вилояти Хатлон чанд маркази хизматрасонӣ вуҷуд дорад? дар 10 ноҳияҳои пахтакори вилояти Хатлон мо бинои марказҳои хизматрасонии техникӣ сохтем. таҷҳизотҳое васл намудем ки худи ҳамин техника ва таҷҳизотҳо ҳамҷа таъмир карда шавад. На фақат техникаҳои марказҳо бошад, техникаҳои ҳамин ноҳия чанд ка бошад ҳам ҳамҷа таъмир карда мешавад. анҷом додем. агар мо ҳозир дар вилоят 10 ноҳия ба ҳамин хеле марказҳо пурра сохтагӣ бошем, дар дигар ноҳияҳо намояндагӣ дорем, фаъолият мекунанд. кори марказҳои хизматрасонӣ дар ноҳияҳо дар чӣ иборат мебошад? На ҳама хоҷагиҳо шароит доранд ки техника харидорӣ кунанд, чунки яхелаш заминаш кам мебошад. 10-15 гектар ба техника харидан мушкил аст. барои ҳамин техникаи мо дар ноҳияҳо, дар марказҳо дорем. ба ҳамин хоҷагиҳо дар асоси шартнома хизматрасонӣ мекунанд. дар тавозуни марказҳои хизматрасонии техникӣ дар вилоят ҳозир 55 адад техникаҳо мо дорем. зиёда аз 1000 таҷҳизот дорем ки чхел ки гуфтам ба хоҷагии деҳқонӣ ки хурд хизматрасонӣ мекунанд. аз тарафи корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии тоҷик агролизинг дар вилояти Хатон то имрӯз чанд адад техникаву таҷҳизотҳо ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатон ба таври иҷора дода шудааст? корхона аз 2008 сол то инҷониб ба 2300 хоҷагиҳои деҳқонӣ
1800 عدد تکنیکو و زیاده از 2800 عدد تجهیزات با طریق اجرای مولوی داده شده است. در انبارهای کارخانه تمام تکنیک‌های خوجایی قشلاق موجود میباشد. کدام خوجگی دهقانی یا شهروندای علاهیده اگر گرفتن خواهد همه چیز حاضر در ما موجود میباشد. با طریق اجرای مولوی یعنی 30% نرخ همین تجهیزات تکنیک سپرده با 2-3-4 سال با طریق اجرای مولوی گرفته میتواند. همون چیزی که من در بالا گفتم تخم پاشاکای زیر پلونکا آوردیم. حاضر خوجگی دهقانی فقط همین طلب کرده سازد و گرفته سازند. البته در انبارای ما تمام شد. ما درخواست کردیم با قربه وارد میشوند بود با طریق اجرای مولوی میدهیم. تشکر زیاد. بینندگان ارجمند هم صحبت ما بودند سرمتخصص کارخانه واحد دولتی جمهوری تاجیک اگرالیزینگ در ولایت ختنان سفر شرمتوف.